салом тамошобинони канали Арзанда. имрӯз офтоб баромадагӣ. дар ин рӯзҳои офтобӣ ҳатман ба фикри ман ватани азизамон ба ёд меояд. Тоҷикистони азиз чӣ хел боду ҳавои гарм. худованди карим тоҷикистони азизи моро дар паноҳаш нигаҳ дорад, доим тинҷу ва амонӣ бошад дар Тоҷикистон. тамошобинони гиромӣ, чӣ хеле ки ваъда карда будам дар влогҳои пештара ки дар бораи мавзӯи қарз додан дар байни тоҷикҳо суҳбат мекунам. мехоҳам амрӯз дар бораи ин мавзӯъ фикри худро барои шумо баён кунам. чаро ман ин мавзӯъро интихоб кардам? ин сабаб дорад, зеро худи ман ҳам чанд маротиба ба рафиқҳо, ба шиносҳо қарз додагиам. афсӯс ки на ҳамаи онҳо рафтори мардона мекунанд нисбати баргардонидани қарз. ба шумо тамошобинони гиромӣ як ҳодисаро нақл мекунам. як шинос, як рафиқи ман ба ман занг зад, гуфт ки пул лозим аст, илтимос қарз бите. мо ки ҳамзабонем, ҳамватанем. сухани ин шахсро рад накардам. қарз додамаша пули қадар калон не, 5000 русӣ қарз додам. пеш аз қарза гирифтан ин шахс ваъда дод ки рӯзҳои наздик қарзро бармегардонад. хай вохӯрдем, қарз додамаша, пула гирифт, рафт. як ҳафта мегузарад, 2 ҳафта мегузарад. чанд бор дар шаҳр вохӯрдем. ваъда мекунад ки пулро медиҳад. имрӯз пагоҳ гуфта гаштааст. хулоса бовар намекунед тамошобинони гиромӣ, ман ин 2 сол пачтӣ мешавад ки ҳамин кади қарза бар нагардонд. ҳозир ман бо ин шахс муносибате надорам, суҳбат намекунем, зеро ки чӣ хеле ки он шахс нисбати ман муносибат кард, ба фикрам ки ҳар яке ки ба ҷои ман бошад дигар бо ин шахс суҳбат намекунад. ман метавонистам ки ин шахсро ғам бидиҳам, ҷазо бидиҳам, локин ин корро накардам, ба хотири он ки вай ҳам ҳамзабони ман аст, ҳаммиллати ман аст, ҳамватан ва мусалмон аст. барои шумо тамошобинони гиромӣ гуфтаниам ки то имконият бошад ба як кас қарз надиҳед. беҳтараш ки қарз надиҳеду ганда шавед. қарз медиҳед, ҳам ганда мешавед, бо ҳам аз пушти қарз медавед. намедонам барои чӣ дар байни тоҷикҳо ин хел рафтор аст, рафтори номардона, рафтори ноарзанда ки аз якдигар қарз мегиранд. ман ҳамаро дар назар надорам. баъзеи одамҳое ки қарз мегиранд ва фиреб мекунанд ё ин ки пагафардо гуфта мегарданд, дертар медиҳанд қарзро нисбати он суханоне ки ваъда карда буданд вақти қарзгирӣ ки рӯзҳои наздик ба шумо бармегардонанд.
бародарони гиромӣ, ҳаракат кунед ки ин хел одамҳоро аз худ дур кунед. Бо шахсони арзанда суҳбат кунед, муносибат кунед ва ҳаракат кунед ки на худатон қарз гиреду на ба дигар шахсон қарз диҳед. хулоса, тамошобинони гиромӣ, гуфтаниам ки ман ин шахсро бахшидам, шахсе ки аз ман қарз гирифтагӣ буд. худо ки бахшанда аст, ман ҳам бахшидам, локин мо суҳбат намекунем. бигзор ки қарзи гирифтагиаш оши баданаш шавад, оши зану фарзандаш шавад, чунки ваям зан дорад, фарзанд дорад, кор карда истодааст, шукри худо пул кор карда истодааст, бекор намондааст. локин намедонам барои чӣ қарзро баргардонда натавонист. барои тамошобинони гиромӣ, беҳтараш ки зиндагии худро ҳадди имкони худ ба пеш баред. аз ягон кас қарз нагиред ва қарз ҳам надиҳед. тамошобинони гиромӣ, гуфтаниам ки вобаста ба қарздиҳӣ мардуми мусулмон бинем ки тоҷикои худамон якдигарро фиреб мекунанд. ин гапҳои ман дахл надорад ба ҳамаи тоҷикҳо, ба он тоҷиконе ки ҳамин тавр рафтори номардона мекунанд. барои ҳамин ин хел инсонҳоро аз худ дур кунед ва ҳаракат кунед ки одамои арзанда дар гирду атрофи шумо бисёртар бошанд. салом ба ҳамаи тамошобинон. имрӯз як намуди дига бо хӯриш кардем. мана чӣ ном дора? чин картошка, сабзӣ, лаблабу ва сафедаш чи? ин пиёз. пиёз, кабутин, типа винегрет ми? Да. агар ки бо гарох дошта бошед, гарох андозен, бо ба маззатар мешавад. ман ба ҷои майонез ва андохтам, камтар равған андохтам, бо намак. ха хӯрда шавад мешавад. маззааш алдараш кунем. бо агар оливкови масло дошта бошед, оливкови андозен, бо зудтар мешавад. мо ак надорем, урғани простой андохтем. мана тамошобинони гиромӣ, питса. ин питсаи аҷоибае, зеро ки квадратне. питсаи нестандарт наштагиде. ҳама чӣ майдаш компот айёр кунем. хос компотам тайёр мекунем. азӣ ҷӯшад канем. нило ба ҳамаи шумо бурдбориҳо тансиҳатӣ ва дар амони худо бошед. боз дар оянда суҳбат мекунем. хайр, то дидори оянда.